намудани суръати ҳаракат дар роҳ боиси марги одамон мегардад. дар шоҳроҳи душанбе хуҷанд садамаи маргувор рух додааст ки ин далели суръати ҳаракат дар роҳро риоя накардан аст. ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Zafira рақами қайди давлатии TG 8155 NN02 Усмонов Толибҷон Шокирович истиқоматкунандаи ноҳии Бобоҷон Ғафуров ҳангоми ҳаракат дар километри 295 роҳи нақлиётгарди Душанбе Хуҷанд Чаноқ дар болои пули ҳудуди ҷамоати деҳоти ёвои ноҳии мазкур аз сабаби баланд намудани суръати ҳаракати воситаи нақлиёт аз меъёри муқаррар кардашуда бехатарии ҳаракат дар онро таъмин карда натавониста ба самти муқобили ҳаракати роҳ баромад ва ба воситаи нақлиёти тамғаи Opel Vectra рақами қайди давлатии TG 1986 TT06 таҳти идораи шаҳрванд Қаландаров Абдуқаҳҳор Валиевич истиқоматкунандаи ноҳии Бобоҷон Ғафуров бархӯрдааст. дар натиҷа ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Vectra Қаландаров Абдуқаҳҳор аз ҷароҳатҳои ҷисмонии вазини бардоштааш дар беморхонаи шаҳри Хуҷанд ба ҳалокат расида. мусофири воситаи нақлиёти тамғаи Opel Zafira Ҳомидов Мубинҷон Мақсудҷонович истиқоматкунандаи ноҳии Бобоҷон Ғафуров ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта ба беморхонаи марказии шаҳри Хуҷанд бистарӣ гаштааст.